ҳукумати Тоҷикистон кони тиллои кӯмарги боло, ки дар вилояти Суғд ҷойгир аст, ба ҳисоби пардохти қарз таслим намуд. бо корҳои истихроҷи тилло ширкати хитоӣ ТБА машғул хоҳад шуд. чӣ тавре ки EA Daily 16 апрел иттилоъ дод, пештар ширкати мазкур барои истихроҷи конҳои тиллоӣ ва конҳои ангишт дар Дуобаи Шарқӣ санадҳои иҷозатӣ дастрас карда буд. ёдрас мекунем, ки ширкати ТБА ягона ширкати хитоӣ нест, ки дар Тоҷикистон бо истихроҷи конҳои тилло машғул мебошад. ғайр аз ин, аксарияти ширкатҳои истихроҷи конҳои тилло дар Тоҷикистон хориҷианд. масалан, конҳои Тарор, Ҷилав, Чоре ва Зарафшон аз тарафи ширкати Zijin Mining, кони Pakrut бошад аз тарафи China Non-Ferrous Gold Limited коркард карда мешавад. аз ҳама кони тиллои бузург дар Тоҷикистон ширкати муштараки Зарафшон буда 70% коркарди аксарият конҳои тиллоӣ рост меояд. кони мазкур бар ӯҳдаи ширкати Zijin Mining Group Company Limited мебошад, ки 75% саҳмияҳои он ба хитоиҳо мутааллиқ аст. ёдрас мекунем, ки режими секуляристии фасодзадаи Раҳмон мунтазам мулки мардумро ба хитоиҳо медиҳад. дар ин ҷо на танҳо бойгариҳои зеризаминӣ, балки минтақаҳои калон низ дохил мешавад. масалан, соли 2013 ба Хитой замини Тоҷикистон ба масоҳати 1158 километри мураббаъ супурда шуд. ёдоварӣ бояд кард, ки тибқи ислом ҳамаи намуди бойгариҳои зеризаминӣ бояд байни шаҳрвандони давлат баробар тақсим шавад. қонуни мазкур аз ҳадиси паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гирифта шудааст. мусулмонон дар се чиз: об, чарогоҳҳо ва оташ шариканд.